тамошобинон гиромӣ, шукрона ки боз ба дидори ҳамдигар расидем. Инак барномаи навбатии гуфтугӯ, яъне диалог, дар YouTube канали Дилноза Каримова баҳри шумоён пешкаш мегардад. мухлисони ҳамеша ҳамроҳ. Дар барномаи гуфтугӯ имрӯз меҳмони мо саркоргардони театри Камоли Хуҷандӣ Сухроб Шехов. Сухробҷон, хуш омадед ба барномаи гуфтугӯ ва ташаккур ки хоҳиши моро рад накардед. Ташаккур ба шумо ки даъват кардед. Хеле як барномаи ҷолиб аст. Вақте ки ба ман Теймурҷон гуфт ки мо ҳам хеле барномаро ташкил кардем, озод ва самимӣ аст. Ман хеле шод шудам ки дар Tojikiston саги чунин барномаҳо зиёд шуда истоданд. Ташаккури зиёд. ва аввалин саволи мо чунин аст ки мо аз даврони кӯдакии шумо оғоз мекунем, чун хабар дорем ки шумо дар театри Конибодом дар давраи наврасӣ кору фаъолият бурдагӣ ҳастед, тарбиятгирандаи он театр ҳастед ки устодтон Юнусалӣ Эргашев буданд. Каме дар бораи ҳамин таърихи ҳамин зиндагии худ нақл мекардед. бале, бисёр як саволи ҷолиб аст. Вақте ки ман наврас будам, дар синфи ҳафтум мехондам, бисёр як шавқи сарояндагӣ, шеърхонӣ, як бо санъат бисёр шавқ доштам. ва вақте ки фаҳмидам ки дар театри Тӯҳфа Фозилови шаҳри Конибодом чунин як озмун эълон шудааст, рафтам ва иштирок кардам ва дар он ҷо устод Юнусалӣ Эргашев як чанд вазифаҳо доданд ки мо аз рӯҳташ баромадем ва ман ба ҳамин дар ҳамон театр як фарзанди ҳамон театр барин шуда мондам. ва мо дар студия бисёр бачаҳо буданд ба мисли Муҳиддини Музаффар, Фарруҷон, Ғайратҷон Қодиру, Фаррух ва дигарон буданд ки мо як командаи бисёр як пурқувват ҳам будем. Ки аллакай дар ҳамаи аввалин соли таҳсил мо аллакай дар намоишномаҳои театр нақш иҷро кардем. Дар намоишноmaи бачагона, намоишҳои солинавӣ буд ки барои мо наврасон хеле як шавқовар буд. ва ҳамин сабаб шуд ки мо ба ин касб, ба театр як меҳру муҳаббати зиёд пайдо кардем. ва касе ки масалан синфи 11 мешуд, аллакай савол ба меомад ки ба куҷо меравӣ? Оё ба актёрӣ меравӣ? Ба чӣ меравӣ? ҳамаи онҳо актёриро интихоб карданд, аз ҷумла Муҳиддинҷону, Фарруҷону, Ғайратҷону ҳаваҳо. Як ман гуфтам ки ман режиссёр мешавам. ва баъд Юнусалӣ Эргашев ки ба мо ҳамчун як падар муносибат мекарда, ман он касро падар мегуфтам, зеро ки бисёр як ҳамчун падар маро тарбия карда. ва ман хеле миннатдорам ки дар ҳаётам чунин як инсони бузургро вохӯрдам ки ҷои падариро гирифтанд ва ҷои устодиро гирифтанд. Худашон бо дастон қапида моро ба Душанбе бурда, ҳар яке моро дохил карданд дар Душанбе, дар донишгоҳи ба номи Мирзо Турсунзода. ва ман дар он ҷо як сол таҳсил кардам ва баъд бо мурури замон ба Федератсияи Русия перевод гирифтам. Бигӯед ки ҳамин давраи донишҷӯӣ як давраи тиллои умр мегӯянд. Ва ҳамин давраи тиллоии шумо чӣ тавр гузашт? Шумо дар Русия аллакай таҳсилро идома додед? Не, ман як сол дар Душанбе таҳсил кардам ва вақте ки боз ба Русия рафтам, боз аз курси якум оғоз кардем таҳсилро ва 5 соли умрам дар Русия гузашт, дар таҳсил гузашт. Албатта як лаҳзаи тиллоӣ аст, лекин барои ман тиллогии он дар он буд ки бисёр як азобу машаққати вазнин аз сар гузаронидам ва ман шукр мегӯям ки чунин азобҳо будасту маро ба зиндагӣ обутоб кардаасту ва ман то имрӯз мана аз ҳамон сабақҳое ки ман дар он ҷо омӯхтам, ягон порчаи ҳамин азобҳои кашидагиатонро гуфта метавонед? Сахт дар ёди шумо мондед? албатта як хай дар мусофирӣ донишҷӯ шароит ҳаст, нест, ҳамин хел буд. Соли аввал ки ман рафтам, ҳоло ба мо стипендия намедоданд. Албатта модарам дар Русия буданд ва он кас маро дастгирӣ карда меистоданд, маблағ хироӣ карда меистоданд ки то ки ман зиндагиамро пеш барам. ва як лаҳзае шуд ки ман 3 ё 4 шабонарӯз ягон чӣ нахӯрдам. Вақте ки аз гуруснагӣ, вақте ки мебароям як раковина ҳаст ку ҷое ки дастурӯ мешавӣ, саҳар мебаромадам, дастурӯ мешудам ва аз ҳамон оби раковина 3 қулт 4 қулт мехӯрдаму дарс мерафтам. ва баъд вақти обед мешуд, ҳамкурсом ҳама обед мерафтанд, ман боз вай медаромадам, ҷое ки раковина аст, боз дастурӯям мешудам, боз аҳсон об мехӯрдам. Як 4 сутка ман ҳамин чиз ҳеҷ аз хотирам намебарояд ки ман 4 сутка ягон чиз нахӯрдам, чунки дар хона ягон чиз набуд, на маблағ буд, на дигар чиз. ҳамсояҳо набуданд ки шумо кӯмак кунанд? Ҳамаи онҳо студент буданд, ҳамаи онҳо донишҷӯ буданд ва аз гадо якчи талаб кардан чӣ мешавад? Оноям
ба мисли шумо бале дар бале шароити чунки мо вазбин ҳам буда. ваи вақти таҳсили мо ҳар гуна буд, мо кам вол мехӯрдем дар хобгоҳ, кам вол мехӯрдем, вале ки дарси ман аз соати 8 субҳ оғоз мешуд то 11 шаб. вақте ки ман мерафтам лаҳо хоб, ман меомадам ҳама хоб. ва як саволи дигар мебахшед. дар ҳамон лаҳзаҳое ки шумо азоб мекашидед, шумо тасаввур мекардед ки шумо бо мурури замон бо ҳамин касби худ муваффақ мешавед? албатта ё орзу мекардед, ё умед мебастед? бале ман орзу мекардам ки ман ба ягон касб дар ягон касб интихоб кардаам муваффақ шавам ва вақте ки ман дар он ҷо хеле азобҳои сахт кашидам ва як рӯз маҷбур шудам шабҳо гирья ҳам мекардам ки худо маро ба чӣ азоб овардӣ. лекин як лаҳзае ки ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам, ба модарам занг задам, гуфтам ки модарҷон ман меравам, ман дигар таҳсил карда наметавонам. баъд модарам гуфтанд ки писарам, ман туро бепадар тарбия кардам ва ман намедонистам ки ту то ин дараҷа тарсончак ҳастӣ. ва ҳамин суханҳоро ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунам ва ҳамин сухан барои ман як қувват бахшид ки ман гуфтам не, ман ба хондан омадам, ман бояд хонам. чунки азобҳо хеле вазнин буд, чунки дарс аз соати 8 субҳ то 11 шаб буд. 11 шаб меомадем, боз китоб мехондем, боз вазифаи, яъне ман дар як сутка 3 соат хоб мекардам, боз гӯшна ташна буд. лекин модарам чӣ қадар тавонам кӯмак мекарданд то ки ман гурусна намонам. аммо ман ки мард ҳастам, на фақат метавонистам ба модарам гӯям ки маблағам тамом шуд, яъне хӯрокам тамом шуд. лекин ягона мақсади ман ҳамин буд ки ман вақте ки ман аввалин бор ҳамто аз фурудгоҳ фаромадам, вақте ки дохил шудам ҳамто аз фурудгоҳ баромадам, як сумкаҳоямро ҳамто ба ҳамон фурудгоҳ мондаму дар он ҷо оҳ кашида гуфтам ки ман ба ин ҷо барои таҳсил омадам, ман бояд хонам. умуман ин қадар модари бузург доред, беҳтарин, бо ҳар як кас бо чунин модар фахр мекунад. ва модари шумо чӣ коранд, дар куҷо кор мекунанд ва ҳозир худи шумо гуфтед ки бо забони худи шумо шунидем ки модари шумо гуфтаги ҳастанд ки бидуни падар шуморо тарбия кардаги ҳастанд. шумо кай бо модар танҳо монед? падар чӣ кора буданд? албатта ин ҷо чӣ гӯям, падарам як-ду маротиба ба Федератсияи Русия рафтанд ва солҳои тӯлонӣ яъне наомаданд. аз ҳамин сабаб ман давраҳои наврисиямро бепадар гузарондам ва мана ҳамин як 8 сол мешавад ки падарам вафот карданд ва яъне ман ба меҳри падар ин қадар сер нашудаам ва он меҳри падареро ба ман ҳамон устоди ман Юнусалӣ Эргашев ба ман доданд ки маро писар мегуфтанд, фарзандам мегуфтам ва ман ҳам он касро падар мегуфтам. он меҳри падарие ки ман надидам, он кас ба ман ҳадия кардам. модарам бошанд аслан аз рӯи ихтисос он кас омӯзгор ҳастанд, омӯзгори забони русӣ ва дар мактабҳо кор карданд ва тӯли 20 сол аст ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. Сухробҷон, шумо худ падар ҳастед? албатта ман падар ҳастам, 2 фарзанд дорам, як писар, як духтар. ва фарзандонам ҳам хеле як санъатро дӯст медоранд. фарзандам Самирҷон ҳатто сурудҳои худро дорад ки қариб 12 суруд дорад. бисёр як хонаи мо вай. чанд сол фарҳанг 7 сола аст. 7 сола аст. ин ҳамин муҳити оила, муҳити фазои умуман санъат дар оилатон таъсир расонда истодааст ё ин ки ба ягон мактаби мусиқӣ меравад? Не, муҳити оилаи мо худаш, ман ки санъаткор ҳастам, хонаи мо ҳар рӯз консерт. аз кор мере, телевизор мондагӣ духтарчам рақс мекунад ё ки писарчам суруд мехонад, духтарчам рақс мекунад. барои ҳар дошонам писарам ба овозхонӣ шавқ дорад, духтарам ба рақс. ҳамсаратон ба ҳамин касби шумо ки касби фарзандонатон ки ҳозир санъатро интихоб карда истоданд, чӣ гуна рафтор мекунад? ҳамсарам ҳам хеле фарҳангдӯст аст ва вақте ки мо хонадор шавем, пеш аз оне ки мо хонадор шавем, ман ба ӯ гуфта будам ки ман санъаткор, инро ба назар гирифт. ман гуфтам бо мабодо ягон вай нашавад гапҳои, ма санъаткор ҳастем, одамои озод ҳастем. мефаҳмад, дастгирӣ мекунад ва ҳар ягон иқдоме ки ман ба пеши худ мегузорам, албатта ҳамсарам дастгирӣ мекунад ва ҳатто якчанд маслиҳатҳоро ҳам ба ман медиҳад. яъне ман бо модарам маслиҳат, аз модарам маслиҳат мегирам, аз ҳамсарам маслиҳат мегирам. бисёр як фарҳангдӯст асту фарҳангро дарк мекунад, мефаҳмад. Беҳуда намегӯяд ки за каждым успешным мужчиной стоит умная и успешная женщина.
саломат бошед. Ташаккур, бисёр ҷавобҳои самимӣ шуда истодааст. Раҳмат. мо хабардор ҳастем ки шумо як муддат ба ҳайси саркоргардон дар театри Бӯстон кор кардааст. Содиқ Чхалс. Ва шумо он вақт чӣ навоварие бо худ оварда будед ба ин театр? албатта ман аввалин кори худро фаъолияти худро дар театри драмаи русӣ ба номи Александр Сергеевич Пушкин шаҳри Бӯстон оғоз намудам ва кори дипломиямро дар ҳамон театр гузоштам. Вақте ки ман нав академияи фарҳанг ва санъати шаҳри Чилай Мисрро тамом карда омадам, ман бо як чӣ гӯям энергияи як кор мекунам, орзуҳо зиёд буданд ва ҳамин тавр ҳам шуд. Ман омадам ва ба гирди худ як командаеро ташкил кардам аз ҳисоби он ҳунармандоне ки дар он ҷо ҳузур доштанд ва мо як командае будем ки ҳамроҳ меафтидем, ҳамроҳ мехестем. Бисёр як корҳое ки дар таърих мондаанд онҳоро кардем. Як корҳои аҷибро ҳам кардем ки то ҳоло бисёриҳо мегӯянд ки ин ё он намоишотон ба мо хеле писанд омада буд. Ва ман хеле шодам ки ман яъне фаъолияти худро дар он театр оғоз кардам. барои ҳамин бисёр як лаҳзаи хотирмон буд. бо намоишҳо ба кадом шаҳрҳо шумо ба сафарҳои ҳунарӣ рафтаед? бале, мо ҳамин аз соли 2019 бо намоиши Табиби Парон аз рӯи асари драматурги шинохта Жан-Батист Малер ба ду кишвари хориҷа сафар намудем. яке буд фестивали байналмилали Наврӯз 2019 дар шаҳри Қазони Федератсияи Русия буд. дуюмин дар шаҳри Актауи Ҷумҳурии Қазоқистон фестивали бо номи Абиш Алемӣ ва дар ҳамин ду ҷашнвораи ин намоишнома бо коргардонии шумо? бале, ин аввалин намоише ки ман дар театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ мондам ва Темурҷон нақши асосиро дар он ҷо бозӣ кардагӣ буд. Дар нақши табиб буд. ва як лаҳза ман ҳеҷ аз хотирам намебарад. Ман чунки вақте ки ба ин театр омада будам орзу доштам ки ман бояд ин театрро ба хориҷа барорам. Ман бояд ҳунармандонро ба хориҷа барорам ки то ки дили онҳо ба ин касбашон гарм шавад. Вақте ки мо рафтиму ва аз амон микроавтобус фаромадем, ман як лаҳзаи Темурҷонро мегӯям. Вақте ки мо фаромадем, ба назди театр омадем, дар он ҷо парчамҳои ҳамаи кишварҳое ки иштирокчиёни он фестивал буданд, якчанд парчамҳо буданд ва дар байнаш парчами Тоҷикистон буду ва дар мобайни парчам сурати акси Темурҷон буд. Дар байни 29 кишвар акси Темурҷон дар як бо парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон як фахр буд. ин чӣ хел шуда монд? ва вақте ки мо боз ба саёҳат баромадем, боз як лаҳза ман озо мегӯям. Вақте ки мо ин як лаҳзаш буд ва боз баъд аз намоиш намоишро хеле хуб пазируфтам. Мо як иқтидом гирифтем ки дучархаҳоро ба аренда мегирему тамоми Қазонро чарх мегардем. вақте ки мо бо дучарха тамоми аҳли ҳунар чарх гаштем, шабона буд, дар ҳар як 100-200 метр он ҳамон парчаме ки бо акси Темурҷон буд дар тамоми шаҳри Қазон, яъне ҳамон афиша буд ки мо ҳамин бо илҳом дучархаро чарх зада, худо, ин як лаҳза. мондагии ҳунармандон вай рашк накарданд? не, чаро рашк мекунанд? ҳунармандони касбӣ ҳастанд. Темурҷон дар нақши асосӣ буд. нақши асосӣ, чеҳраи Темурҷон. ин чизро худи онҳо сохтанд, мо насохтаем. мо фақат аксҳои намоишро равон кардем, онҳо худашон. бале, ёдам ҳаст. чун гуфтед ки ҳунармандон рашк намекарданд, онҳо рашк намекарданд. ва чунки аввалин шуда худи онҳо дидану аз дур намедонам тақрибан 200 ё 300 метр вай буд, байнамо фосила буд. овози онҳо меомад ки биё инҷо, ту расми ту ҳаст. ман давон рафтам ва дидам. онҳо хурсанд буданд. барои ҳамин чунин сафарҳо дили ҳунармандро ба касби худ гарм мекунад. шумо офарини шумо ки дар як сол аллакай ду фестивал озмунҳои байналмилалӣ бале, мо бурдед ба ҷавонигии худ нигоҳ накарда? ин мақсади асосии ман буд. вақте ки ман ба ин театр омадам ҳамчун саркоргардон, ман бепеши худ як мақсад гузоштам ки ман бояд театрро ба хориҷа барорам. ва азбас ки мутаассифона ҳамин пандемия омаду, мо ҳозир 4 боз даъватнома дорем ба 4 кишвари дигар. ба Турсия дорем, ба Қазоқистон дорем, ба Русия дорем, аммо
рафта натавонистем аз сабаби пандемия. Ман ҳамин нақшам буд ки соли 2019 агар мо ду хориҷа рафта бошем, соли 2020 бояд 4 давлати равем. Яъне нақшаҳо зиёд буданд, аммо ҳамин пандемия яъне омаду. нақшаҳои шумо ба соли 2021 чанд? Албатта. Чор ё шад? Мақсад чӣ? Вақте ки мо дар ҳамин ду ҷашнвора иштирок кардем, моро хеле хуб пазируфтанд ва харидорон зиёд шуданд. онҳо худашон аллакай ба ман мебароянд ки фалон фестивал ҳаст, иштирок мекунед то ё намоиш доред то аллакай мо чӣ гӯям беҳтарин мотиватсия барои ҳунармандон. анакун ҳунарманд ки чӣ мегӯянд театр искусство благородное, но не благодарное. барои ҳамин ҳунармандон ки аз ин касбашон масалан соҳиби пули молии зиёд шуда наметавонанд, ақаллан ба васитаи ҳамин сафарҳо камака рӯҳашон болида шаваду хурсанд шаванд. ҳозир аз кору фаъолияте ки дар ин театр карда истодаед шумо розӣ ҳастед? албатта розӣ ҳастам. то қадри имкон кор карда истодем ва он нақшаҳое ки ман пеши худ гузоштам қатра қатра амалӣ шуда истодаанд ва ман орзу мекунам ки ба тамоми нақшаҳоям, ба тамоми он орзуҳоям бирасам. Вале дар орзуҳои ман на фақат ман, балки тамоми ҳунармандони театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ ҳастанд. ман умедворам ки ин орзуҳо амалӣ мегарданд ва мо бо ҳам яъне кайфияти ин орзуҳоро бо ҳам мечашем. бигзор ки ҳамин харидорони шумо дар тамоми ҷаҳон бошаду мо ҳам фахр кунем. ва биёед дар бораи як намоишнамои паёмак суҳбат кунем. барои чӣ маҳз ҳамин асарро интихоб кардед? дуруст. вақтҳои охир худам ҳам ҳис кардам ки дар театри Камоли Хуҷандӣ, дар репертуари театр бисёр намоишҳо бо як жанри миллӣ рӯи саҳна гузошта шуда истоданд ва ман якчанд нафаронро пурсуҷӯ кардам ки онҳо мегӯянд ки намоишҳои яъне ҳозиразамон нест, намоишҳои современӣ монетон. баъд ман гуфтам хорошо, чӯ не? баъд ҳамон намоиши СМС-каро мо интихоб кардем ки бисёр як мавзӯи доғи рӯз аст ва барои ҷавонон, барои оилаҳои ҷавон як мавзӯи наздик аст ки ҳозир ҳамаи шаҳрвандон аз телефони мобилӣ истифода мебаранд ва бисёри ҷудошавии оилаҳо аз пушти як паёмак оилаҳо вайрон шуда истоданд. барои ҳамин мақсади асосии ман ҳам ҳамин буд ки ҳамчун коргардон ҳамин як паёмакро рӯи саҳна гузорем ки мардум бинанд ки як паёмак чӣ қадар метавонад як оиларо масалан вайрон кунад. яъне барои ҳамин мо чӣ гӯям ба тамошобин як мавзӯеро пешкаш кардем ки бояд якдигарфаҳмӣ бошад, дар оила рашк набошад, меҳру муҳаббат зиёд бошад. мо дар ҳамин намоишнома иштирок карда будем ва писари 5-солаи ман Алибек тамошо карда миҷа назада тамошо кард. ва вақте ки мо аз он ҷо рафтем гуфт ки аяҷон бо кай мана мебари ҳамун театр, ман бо як намоишнома. вақте ки толор пур буд ва агар аҳамият дошта бошед мардум ҳамеша реаксия метиҳад ба ҷоҳои мазҳакавӣ. халқи мо мумкин мазҳакаро зиёдтар қабул мекунанд ё ин ки фоҷиаро. мана ба фикри шумо ки ҳамеша дар театр ҳастед. бале, мардуми мо ҳоло ҳозира мардум бисёртар мазҳакаро меписанданд ва ман намедонам сабабаш дар чӣ бошад. яъне мардум бисёртар аз фикр кардан дур шуда истоданд. яъне намехоҳанд ки худи ҳаёт ҳозир ҳамин хел шуда истодааст ки мардум дар фикру дар ғаму дар талоши зиндагӣ аст. барои ҳамин мардум ба театр меояд барое ки камтар роҳат кунад, ғаму андӯҳи зиндагиро камтар бошад ҳам фаромӯш кунад. барои ҳамин ба онҳо писанд меояд он лаҳзаҳое ки масалан хандаовар аст, ғубори дили худро онҳо мебароранд ва худи жанри ин намоишнома ки мазҳака ҳаст ва мо ҳамин нюансҳоро пешкаши тамошобин гардонем. ҳозир гуфта гузаштед ки дар вақти интихоби касб шумо дигаро ҳунармандиро интихоб кардед, шумо коргардониро. мехостам фаҳмам ки барои чӣ шумо маҳз коргардониро интихоб кардед? сабаб дар чӣ буд? намедонам, ман дар давраи мактабиам худи характерам ҳамин буд. ман ҳама вақт вай будам, сардори синф ки будам, роҳбариро дӯст медорам ва агар ягон маҳфилҳои мактабӣ шад, ман унҷо ба командат мекардам ҳамсинфҳо ки ту ин хекун, ту ин хекун, ту ин хекун. ва вақте ки ман ба театр рафтаму коргардон он ҳамин вазифаро иҷро мекунад, ҳама ба ёд метиҳад, ман гуфтам ман ҳамин касбро интихоб мекунам. мегӯед ки пештар давраи пеш намоишҳои ҳамаи намоишҳо бо
либосҳо аст. Аслан ба ҳунармандон либосҳои хушрӯ медӯзонданд, декорҳоро олиҷаноб мекарданд, калон мекарданд, яъне ки ҳамон шаҳр бошад, шаҳрро месохтанд дар саҳна. Ва ҳозир чӣ гуна аст? Яъне ки чун муосир аст ва тараққиёти муосир чӣ таъсир расондар? ва ҳама чиз минимализм шуда. дар инҷо ду ҷавоб мегӯям. Аввалаш ин ки ин хел таҷрибаҳо ҳоло ҳам ҳастанд ва театрҳое ҳастанд ки масалан агар бо жанри классикӣ бошад, тамоми таҷҳизотҳоро рӯи саҳна мегузоранд ва ин аз диди худи коргардон ҳаст ки яъне режиссёрское решение мегӯянд, он хулосаи коргардоние ки вай чӣ тавр бояд дидан мехоҳад. Масалан бисёр монеаҳо мешавад барои коргардони театр ин кофӣ набудани маблағ, яъне маблағе ки зарурияти он маблағе ки ба намоиш дар кор аст, онро дарёфт кардан хеле мушкил аст. Барои ҳамин коргардон ҳам бо ёрии рассом, ороишгар маҷбур мешаванд ки ягон роҳи дигари ороиши саҳнаро интихоб кунанд ва шояд ҳамин бошад. Бале, лекин мазмуни он идеяи ҳамон намоишро бояд бо ҳамон ороиши саҳна дода тавонанд. Лекин масалан ман дар театри Хоҷа Камоли Хуҷандӣ намоишҳое ҳастанд ки бо тамоми таҷҳизотҳояш ва ман ҳамин смске ки шумо гуфтед, мо онро як рамзӣ кардаем ва як хонае ҳаст ки ҳамон ва як кати хоб асту ва як стул ҳаст ва сафеду сиёҳ, яъне ҳамон бо як рамз мақсад расонидани фикр ба тамошобин аст. Яъне ин маънии онро надорад ки ҳама ҷо хушрӯю зебо бошад. Бо як ресмо метавонад театр намоиш гузорад, яъне дар саҳнаи холӣ метавонад бале театр намоиш гузорад. Бе декоратсия. Ана шумо саркоргардони театри Камоли Хуҷандӣ ҳастед ва шуморо бисёр ба консертҳои чорабиниҳои давлатӣ ҳам ҳамчун саррежиссёр даъват мекунанд. Мегуфтед ҳамин бо ҳунармандони театр кор кардан барои шумо ҳаловат бисёртар мебахшад ё ин ки бо сарояндаҳое ки дер мебиёянд дар вақташ ба саҳна намебароянд, ин чӣ хел бо кадомаш шумо бисёртар ҳаловат мебаред кор кардан ё ин ки осонтар аст? умуман гиремага ҳар як намуди санъат ин як барои эҷодкоре ки кайфияти дигар медиҳад. Бо масалан агар мо вақте ки дар сари намоиш кор мекунем, мо бисёр чуқур вориди он ин мавзӯъ мешавем. Дар чорабиниҳо ин тавр нест. Дар чорабиниҳо ки ин чорабини оммавӣ аст ва осонтар аст назар ба саҳна гузоштани намоиш ва душвортараш медонед чи вақте ки як иштирокчиҳо хеле зиёд ҳастанд. Вақте ки 7,000-10,000 иштирокчӣ мешаванд, воз ҳамин 10,000 мардумро идора кардан хеле душвор аст ки мо коргардон як нафар ва бояд 10,000ро идора кунаду ҳамаи онҳоро таҷрибаи охирини мо ин Наврӯзи 2019 буд ки хеле машаққатҳои азобҳои зиёд кашидем ва хушбахтона бо сари баланд сазовори аҳсану офаринҳои пешвои муаззими миллат гаштем. Якчанд саволҳое ҳаст ки инҷо як шиноси мо махсус ин саволҳоро барои шумо медиҳам. Ҳастанд мавридҳое ки ҳунарманд тамошобинро ба намоиш ҷалб мекунад, яъне ки дар вақти намоиш тамошобинро ҷалб мекунад. Масалан суол медиҳад, чизеро мепурсад. Дар ин ҳолат тамошобин бояд чӣ кор кунад? Тамошобин бояд озод бошад. Тамошобин бояд озод бошад ва худро чӣ гӯям, яъне без комплексов мегӯям ба қавли русҳо, бояд озод шинад ва омода бошад. Вақте ки тамошобин аллакай он амалиёте ки дар саҳна кушода истодааст ба худ қабул мекунад ва аллакай ба таври автоматӣ метавонад ҷавоб диҳад ба ин ё он ҳунарманд. Боре ҳам ба театр ягон коргардони аз дигар театр ё ин ки аз дигар кишвар даъват кардан дар нақшатон ҳаст? бале ман дар нақша дорам ки ҳамин солҳои наздик ягон коргардони шинохтаро даъват кунем, чунки масалан ман худам тарафдори он ҳастам ки ҳунармандон бояд мактаби дигар коргардонҳоро низ омӯзанд. Масалан ман ҳамчун коргардон ман почерки худамро дорам, яъне равияи кори ман дигар аст ва барои ҳунарманд ки боз фазои эҷодӣ санъат ки сарҳад надорад, бояд бо дигар коргардонҳо ман бояд ҳамин шароитро муҳайё кунам ки
бо дигар коргардонҳо ҳам ҳунармандон кор кунанд ва як мактаби нави дигар коргардонҳоро омӯзанд. аз нигоҳи шумо ҳозир театри Камоли Хоҷандӣ чӣ мушкилӣ дорад? мушкилӣ ҳамин аст ки ҳар як эҷодкор ба як ғизои маънавӣ ниёз дорад ва мушкили ин набудани тамошобин аст ва чӣ қадар тамошобин биёд, намоишҳо раванд, яъне фазои театр як зинда шаванд, ҳар як ҳунарманд худро хушбахт меҳисобад. Барои мо озим дар вақти пандемия ҳамин як вақте омад ки ҳунармандон ҳунари худро наметавонанд ба тамошобин пешниҳод карда тавонанд. Барои ҳамин пазмони тамошобин ҳастанд, то ки ягон ҳамин бемориҳо дур шаванду боз мисли пештара кору фаъолияти худро пеш баранд театр. Умедро сабз мекунем ва гӯед ки ҳамчун саркоргардон, ҳамчун коргардони намоишномаҳо шумо аз ҳунармандони ҷавоне ки ба театр меоянд қаноатманд ҳастед аз онҳо ва онҳо ба андешаи шумо онҳоро истеъдод ба саҳна овардааст ё ҳавас? ба фикри ман бисёр он нафарое ки ба театр мебиёянд онҳо бо ҳавас мебиёянд, яъне ҳаваси дар саҳна баромад карданро доранд. Аммо вақте ки камтар онҳоро месанҷӣ ягон вазифа мегузорӣ, аллакай шах мешаванд ва мегӯянд ки аз ман набудааст. Бисёриашон мегурезанд ҳатто баъд аз ҳамин. Барои ҳамин он нафаре ки бисёр хоҳиши зиёд дорад, албатта аз уҳдаи ин кор мебарад. Дар ин касби мо асосан ин хоҳиш доштан аст. Вақте ки он нафароне ки шумо метавонед онҳоро бигӯед ки инҳо масалан истеъдоди баланд доранд, ҳунармандон, ман фикр мекунам ки ҳар як ҳунарманд ба худ хос истеъдоди яъне муайянро дорад. Яъне ман гуфта наметавонам ки ин ҳунарманд беҳтар аст, ин ҳунарманд бадтар аст. Не, ҳамаи ҳунарманд ба як чизи худро дорад, як ҳунари худро дорад ки масалан гӯем агар чаро нақши табиби Паронро маз Темурҷон нақш офарӣ кард, чаро дигар кас не? Яъне ин аз диди коргардонӣ вақте ки ҳунарманд ба ин ё он нақш мувофиқ мебиёяд аз диди коргардонӣ ва ин ҳунарманд метавонад ин нақшро бозӣ кунад. Масалан намоиши СМС-кае ки шумо тамошо кардед, дар он ҷо дар нақши асосӣ Шукӯҳ Иброҳимов буд ва чаро Темурҷон дар СМС-ка набуду ё ин ки Шукӯҳ дар табиби Парон набуд? Барое ки фазои Темурҷон дигар аст, фазои Шукӯҳ Иброҳимов дигар аст. мегуфед ки се намоишномаи маслакавие ки шумо дӯст медоред, дунявӣ бошад, хо аз драматургои худи тоҷик бошад. Як чиз мегӯям, ман вақте ки эҷодкор намоишро тамошо мекунад ва мегӯяд ки ба ман маъқул шуд ё ин ки маъқул нашуд, ман ин ҷавобро қабул карда наметавонам. Барои ман бояд аз нуқтаи назари профессионалӣ бояд таҳлил кунам ва ман вақте ки бисёр намоишро тамошо мекунам, ман наметавонам намоишро аз нигоҳи тамошобин тамошо кунам. Чунки ман соҳиб касб ҳастам. Вақте ки ман намоишро тамошо мекунам, ман аллакай ба дигар дунё ворид мешавам. Барои ҳамин чун ҳам маслака бошад, ҳам бо дигар жанрҳо бошад ин намоишҳо, ман аллакай аз нуқтаи назари коргардонӣ тамошо мекунам ва ман гуфта наметавонам ки ба ман писанд омад ё ки писанд наомад. Дар он ҷо ман таҳлили худро дорам. Яъне дунёи худро дорам. худатонро ба ҷои он коргардон мемонд ки агар ман бошам чӣ гуна ҳамин саҳнаро ҳал мекардам. Албатта вақте ки ман ягон асарро мехонам ё ки ягон китобро мехонам ё ки ягон филмро тамошо мекунам, ман бадбахтии ман дар он аст ки ман ҳамчун тамошобин озод тамошо карда наметавонам. Барои ҳамин ман намедонам барои чӣ. мо ҳам сурудро ҳам гӯш карда наметавонем. Як саволе дорем ки ин саволро мо ба ҳамаи меҳмони барномаи худ медиҳем. Суҳробҷони имрӯза ва Суҳроб Шехови 18-сола чӣ маслиҳатро медиҳад? маслиҳат медиҳад ки ҳамин чӣ хеле ки дар ҷавонӣ пеши худ мақсад гузошту, яъне шикаста нашуду, яъне аз раҳаш нагашт, фақат ба пеш рафт ва ман ташаккур мегӯям ба он Суҳробе ки шикаст нахӯрду, ба пеш рафту ва ҳоло дар назди шумо нишастаасту суҳбат дорад. Ташаккури зиёд, бисёр ҳам самимӣ, бисёр ҳам ҷавобҳое ки шумо имрӯз додед моро боз ҳам бисёртар шиносӣ кард ва шуморо ҳам
اینقدر سال شناسیم هم باز هم نزدیکتر شدیم. تشکر زیاد تشکر زیاد. تشریف شما و با شما در جدای صنعت، در جدای همین تئاتر قله‌های بلندترین رو آرزو می‌کنیم. تشکر. می‌ذارم همیشه با نمایش برنامه‌های نو و نو برای مردم خود خدمت کنیم. تشکر زیاد. به شما تشکر که دعوت نمودید. سلامت باشید و هر چی که میخواهید برای تماشابینان گویید یک جمله های آخر میتونید بگید. من به تماشابین البته چون که ما صنعتکار که هستیم ملت رو با فرهنگش میشناسند. من بسیار خواهش میکنم که چقدر مردمی ما فرهنگ دوست و فرهنگ پرست باشند همین قدر ملت پیش میرود. برای همین بسیارتر به تئاتر بیایند، نمایش های تئاتر را تماشا کنند و غذای معنوی خود را زیاد گردانند. سلامت باشید. درباره برنامه ما چی گفته میتونید؟ برنامه شما خیلی یک برنامه جالب است. هر دوی شما که صنعتکار هستید شما در این برنامه همدردی خود را دعوت میکنید تا که از دردی هر یک صنعتکار شما باخبر هستید و اون چیزایی که من امروز گفتم شما الکی حس کردید که من چی درد دارم، چی وای دارم، یعنی سویا. برای همین برنامه شما بسیار به من پسند است چون که هر دوی شما صنعتکار هستید. اگر مثلا هر دوی شما صنعتکار نمیبودید در دایره صنعت سوال میدادید من اینقدر آزادانه جواب نمیدادم. تشکر زیاد. بار دیگر خوش آمدید. سلامت باشید. سلامت باشید. تماشابینان عزیز، اینک باز یک برنامه گفتگو با آخر رسید و در کامنتار هر آن مهمانی که دیدن میخواهید در برنامه ما نویسید و ما حرکت میکنیم تا آن مهمان را به برنامه دعوت نماییم. Еще одна наша передача подошла к концу. Пишите в комментариях, кого бы вы хотели видеть в следующей программе, и мы постараемся их пригласить в наш диалог. И, конечно же, задавайте свои вопросы, друзья мои. با یوتیوب کانال دلناز کریمова абуна шуданро фаромӯш накунед. Подпишитесь на наш канал и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые проекты.